8 феврал сафари кории асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар вилояти Суғд аз шаҳри Бустон оғоз гардид. Дар ин шаҳри саноатӣ нахуст бо иштироки президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон корхонаи истеҳсоли мехҳои печони ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Нуртез мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. корхонаи мазкур дар минтақаи саноатии шаҳри Бустон аз ҷониби соҳибкорони ватанӣ бародарон Акрамовҳо бо харҷи 15.3 миллион сомонӣ сохта шуда, дар ин ҷо зиёда аз 40 намуд мехи печон бо шаклу андозаҳои гуногун, ки имрӯзҳо дар бозори дохилӣ талабот ба он бештар аст, истеҳсол карда мешавад. истеҳсоли мехҳои печон тариқи муосиртарин хатҳои технологӣ, ки аз ҷумҳурии мардумии Чин оварда васлу насб карда шудааст, сурат мегирад. дар корхона давоми як моҳ 300 тонна ва дар як сол 3600 тонна мехи печон истеҳсол карда мешавад, ки ба таъкиди мутахассисон аз лиҳози сифат ва намуд ҷавобгӯи стандартҳои ҷаҳонӣ буда дар бозор рақобатпазир аст. тибқи маълумоти масъулони вазорати саноат ва технологияҳои нав, дар ҷумҳурӣ талабот ба мехи печон дар як сол 8000 тоннаро ташкил медиҳад. корхонаи наве, ки ба истифода дода шуд, метавонад пурра талаботи вилояти Суғдро бо мехи печон таъмин намояд. барои истеҳсоли мехҳои печон ашёи хом асосан аз Федератсияи Россия ворид карда мешавад. мехҳои печони ин корхона аслан барои насби шифер, гачкартон, сохтани мебел ва дар маҷмӯъ ҷиҳати анҷоми корҳои сохтмонӣ пешбинӣ шуда, муҳлати истифодаашон тӯлонӣ аст ва дар ҳамин замина аз ҷониби истеҳсолкунандагон ба сифати маҳсулот пурра кафолат дода мешавад. дар вақти истеҳсоли маҳсулот ҳаҷми ками партов ба вуҷуд меояд, ки он ҳам дар корхонаҳои оҳангудозӣ дубора мавриди коркард қарор мегирад. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иқдоми соҳибкорони ватаниро дар татбиқи ҳамаҷонибаи ҳадафи чоруми миллии саноаткунонии босуръати мамлакат ва нақшаи солҳои рушди саноат, ки 21 декабри соли 2021 дар паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба Маҷлиси олӣ муайян гардиданд, дар афзоиши истеҳсолоти худӣ ва таъсиси ҷойҳои нави корӣ саривақтӣ арзёбӣ намуданд ва барои ба кишварҳои минтақа содирот кардани маҳсулоти корхона дастуру супоришҳои мушаххас доданд. тамоми ҳамин маҳсулотҳо мехҳои печон, самарихоб ҳама аз хориҷа ба мо ворид мешуданд. имрӯз ҳадаф гирифтем, ки ҳамин истеҳсолро дар Тоҷикистони худамон инкишоф диҳем, рушд диҳем, чунки эҳтиёҷ бисёр аст, талабот бисёр аст дар бозори худамон. ашёи хом бештар аз давлати Русия ворид мешавад ва дар ҳамин ҷо коркор мешавад. намудҳо беҳад бисёр ҳастанд, ки ҳоло дар оянда намуди мехҳои печонро зиёд мекунем. иттилоъ дода шуд, ки дар оянда дар баробари таъмини бозори дохилӣ содироти маҳсулот ба Федератсияи Россия, Қазоқистон, Қирғизистон ва дигар кишварҳои минтақа роҳандозӣ мегардад. ҳамчунин муассисон нақша доранд, ки дар шаҳри Душанбе, марказҳои вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, вилоятҳои Суғду Хатлон мағозаҳои фирмавии корхонаро таъсис диҳанд. маҳсулоти ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Нуртез бо нишони молии тез ба фурӯш бароварда мешавад. ин дастгоҳҳо аз ҷумҳурии Хитой оварда шудаанд. дар ин ҷо ҷойгир кардем. ҳар як дастгоҳ дар як соат то 15 кило истеҳсол мекунад. ин дастгоҳи самарез мебошад, мехи печон. ин дастгоҳе ки мехи печонда калаша тайёр мекунад. ин резбаша мебарорад. ин размери 3.5 сантиметр мебошад ва як размери 2.5 сантиметр ва як 4.5. ҳаминҳоро мехи печонаша дар ин ҷо тайёр мекунад. ҳама андозаи худаш дорад. 2.5 то 12 сантиметр мебошад. ин истеҳсол 3 раванд дорад. якуми ки аз сим мехи печон тайёр мешавад, баъд гудохта мешавад, гарм мешавад, баъд бо химикат тоза карда мешавад. маҳсулоти мо сифати аъло дорад, ба стандарти ҷаҳонӣ мутобиқ карда шудааст. дар Тоҷикистон ин дуюмин корхонае мебошад, ки истеҳсоли мехҳои печонро мутобиқ ба меъёру стандартҳои ҷаҳонӣ ба роҳ мондааст. корхонаи якумро ҳам соли 2019 соҳибкорони шаҳри Бустон ба кор дароварда буданд.
ضمن шиносоӣ бо раванди истеҳсолот таъкид гардид ки дар ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди нуртез 50 нафар сокини маҳаллӣ бо ҷои кору маоши хуб таъмин шуд ва дар оянда бо ворид намудани хатҳои нави технологӣ боз 50 нафари дигар соҳиби шуғли доимӣ мегарданд. яъне шумораи коргарон дар ин корхонаи саноатии шаҳри Бӯстон ба 100 нафар расонида мешавад. сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон изҳор доштанд ки амалигардонии ҳадафи стратегии саноатикунонии босуръати мамлакат имкон медиҳад ки рушди устувори соҳаи саноат ҳамчун тавлидкунандаи арзиши баланди иловашуда таъмин гардида дар ин раванд даҳҳо ҳазор ҷойи нави корӣ ташкил карда шавад. мутахассисон бозомӯзӣ шуда ҳозир ҳаракат кунем ки сатҳи мутахассисонро зоид кунем, чунки технологияҳои бисёр ҳастанд ки намудҳои бисёр доранд. ҳаракат кунем ки сатҳи кориро бисёр кунем. сокинони мо ҳам зиндагии беҳбод дошта бошанд, зиндагии осуда дошта бошанд, бо ҷои кор таъмин бошанд. ما متخصصان ساحه من بعد نیز به پشتیبانی از سیاست پیشگرفته حکومت جمهوری تاجیکستان جهت رسیدن به هدف استراتژی چهارم کشور صنعتی کنانه با سرعت مملکت سهمگذار گردیده نیروی خود را بهر آبادانی وطنمان روانه می‌نماییم. طبق معلومات در زمان صاحب استقلالی شماره کارخانه‌های صنعتی در شهر بوستون به 35 رسانیده شد. تنها دوام سالهای 2017-2021 یعنی در 5 سال اخیر در حدود شهر 18 کارخانه نو با زیاده از 500 جای کاری به فعالیت آغاز نمود. تا سال 2026 بنیادی باز 20 کارگاه و کارخانه نو صنعتی به نقشه گرفته شده است. تاکید گردید که در شهر بوستون امکانات و اقتدارهای استفاده نشده برای باز هم تیزانیدن سرعت صنعتی کنونی هنوز زیادند و صاحبکاران در زمینه امتیاز و سبکی‌های پیشنهاد نموده حکومت مملکت در دوره سالهای رشد صنعت که 5 سال 2022-2026 را در بر میگیرد با تأسیس کارگاه و کارخانه‌های نو استحصال محصولات وطنی را افزایش و شماره جای‌های نوی کاری را بیشتر می‌نمایند.